фикр дазадем чикор кунем, нархи қолин чанд шуда боша, нархи сандуқ чанд шуда боша. ай ҳама чизи муҳим, спальни гарнитур нарх наво чӣ хел боша. чанд қай дигар кор карданам дар кор ки барам зам бигирам. фикр мекунем тез дар ақлтон як канал меяд. Али Акбар канали ҳамнавора занг задан дар кор, нарх навора пурсидан дар кор. сандуқ майли ака. хоб канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. хуш, салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мо тасмим гирифтем ки хоҳиши шуморо рад накунем. яъне хоҳиши шумо чӣ буд? спальни гарнитура нархоша фаҳмидан дар кор, сандуқа нархоша фаҳмидан дар кор, қолин ва дигар чизҳоро нарх навоша дар Тоҷикистон яъне замон пурсидан дар кор. барои ин чӣ кор мекунем? мо рафта аз бозор барои шумо навор мегирем ва барои заҳматҳое ки мо мекашем чӣ кор мекунем? шумо медроен остак видеоро пауза мекунем, поён мефуроен, лайкам зер мекунем, баъд бари лайкда падилитсара ишоратш ҳастад, падилитса мекунем, дар имотон мепартоен ва наздикони худтон дар пештон кадоме бошанд мегӯенш бидрояд тезда ба телефони худаш дар ҳамин видео лайк мемонад ва баъдан мешинем ба ҳазур чӣ кор мекунен? Тамошо мекунен. моро ҳамсафар бошед. ай сандуқ то спальни гарнитура пурсидаги нарх навоша омода бошед. мегзарем ба видео. меравам. турецкий дорожка, ҳамаи намудаш, ҳамаи размериш ҳастад. 60 сум, 70 сум, 100 сум криш. Инҷа на размер. Нарх навош 500 сум болои ҳамаи размериш ҳастад, ҳамаи намудаш ҳаст. арзон карда мешавад. Ye 500 сум, сандуқи хуҷанд дорад. сандуқи хуҷанд 500 сум. бо арзон мешавад. бо арзон мешавад. Навеш 250 сум борои хинонаи фархораи восияд. ҳамаш 250 сум. 250 сум. чанд сум аст? 300 сомон аст. бо арзон аст. як ҷон. Ye борои восияд. ягон 250 сом. юш чанд? Yo meqdori aст 60 aст, 50 сум aст, 40 сум aст, 20 сум, 100 сум. Ака. Туркия. Соло ай 220 сомон, 250, 280, 5 размер айҷо. Солои нағза, солои хуҷанд. чорбин азор сомонаи комплекташ. Иван ойнашка ки бори хуҷанд ай. сомонаи комплекташ дастсафка зуборкашка ки. ишан хуҷанд ай. ишан хуҷанд ай. иш 4400 сомон ай. комплекташ. ойнаву дивонаш. ам комплект да дохил мешавад. қолину 70 сомон ай. ҳамаи намудаш ҳаст. бори Ӯзбекистон ай. 4800 сомон комплекташ дастсафка зуборка.
3800 сомон доставка сборкаш кардем. سیاه шахсияти хидмат фарқор 5100 сомон. Камп сомон дисплей турецки дисплей. نیم هزار سومونی میبلیش دیوانشه ایشان بوری ازبکستان 8000 سومون کامپلکت شد دستاف و زوبور یا هر شد ناسوس را او میخیزه ها o taş bu şifanı dedi ya. محکمش او قطعی هم بیرنش O کنه şifanı şimdi oyuna şöyle takılmış kaşı. بور O'zbekiston 7500 سومونی ها هفتنیم هزار سومونی لیوان کرزلو شوانیرا راسیسکی ها Российский 8000 сомон. 8000 سومونی کامپلیت دستافکا زبور Çarçar mükemmel. بو گامدن بو ارزون میشه ها از نگیرم 6000 سومون 6000 сомон. Доставка сборка. Дисплей турецкий дисплей. турецкий ها Вот для самого если бы заново. Заново. وش نه نه И хилин шо. Даже жоб шока шот ниша. شوکا شوکا Магазини райони Фархо. Адрес адрес ҳамаша. Мен бо зури бада. Ало. Анҷа форда бе тоши зури бада. Оо, элеки вақто. 6300 сомон комплект чаяка ва доставка сборка. بگذاریم اول 4500 сомон комплект шифонеча, оинаи ду татмучка, диваншака. мо худмон мебарем и часбон метем. 4700 комплект Комплект 4700 сомон, диван дора, шифонер дора, оина дора, ду татмучка дора. Ва доставка сборка қатия. Дори Узбекистон. Як комплект 6700 сомон комплект доставка сборка дора. Ду татмучка дора, оина дора, диван бад столча мештайн дора. Ба бурда часбон қатия. Шай, она бологина ойна, диван дорад, татумчка дора, шифонериш дарунаш 60 ай. 6000 сомон бо арзонтар мешавад, доставка сборка қатия мекунад. درمی بزرگ او گاب زن نمره 4 تا 6 11. 94 تا 6 11 канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. фикр мекунем ки нархоро фаҳмидем дӯстони азиз. ҳаматонда барори кор хоҳонем, ҳаматон зиндаву саломат бошен. ҳатман видеора чикор мекунем, дастгирӣ мекунем ва чӣ фикре ки дар ақлтон меояд дар комментария бинависен. мо ҳатман навор мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. нархҳои мошино мешавад рӯзои наздики интизор шавем, камтар машғулем ва ҳаракат мекунем ки видео дар канал шавад. хуш бародароне ки дур аз ватан ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд, кор кардестанд, барои зангирӣ ҳаракат кардестанд, чикор мекунем? Фақат нуна сахт мебандена, кор мекунем, миен ба ҳавас орзутон мерасен.
خداوند هممون خوشبخت باشیم، زنده و سلامت باشیم، باقی در پناه خداوند باشید. علی اکبر همیشه در خدمت شماست.